салом ва рӯз бахайр бинандаҳои азизи озодӣ. барномаи навиди бомдодиро барои имрӯз 8 апрел аз душанбе тақдиматон мекунам. умедворам хубед ва бо мо ҳастед. Сарвинози Рӯҳулло ҳастам. то 10 дақиқаи дигар шуморо бо хабару гузоришҳои Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунам. соат дар душанбе 11. нахуст сархати муҳимтарин хабарҳои рӯз. омӯзгорони душанбе ваксинаи зидди коронавирус мегиранд. Somon Air нархи билети парвоз ба Русияро эълон кард. раиси зиндонии ширкати Умед 88 дар бемористон даргузашт. пас аз 2 ҳафтаи оғози ваксиназанӣ дар Тоҷикистон, ки аз кормандони соҳаи тандурустӣ шурӯъ шуд, рӯзи 7 апрел баъзе аз омӯзгорони мактабҳои Душанберо низ ба зидди коронавирус эм карданд. Асомиддин Бобозода, масъули раёсати маорифи шаҳри Душанбе, ба Радиои Озодӣ гуфт, дар рӯзи аввал ба маъракаи ваксиназанӣ интихобӣ омӯзгорони мактабҳои 4 ноҳияи пойтахт ҷалб шуданд. мудирони чанде аз мактабҳои Душанбе ва минтақаҳои дигари кишвар ба Радиои Озодӣ гуфтанд, барои ваксиназанӣ ризоияти омӯзгоронро гирифта, рӯйхатро ба раёсати маориф фиристоданд. намояндагони раёсати маорифи шаҳри Душанбе гуфтанд, имкуни ихтиёрист ва омӯзгоронро барои ваксина гирифтан маҷбур намекунанд. ин дар ҳолест, ки рӯзи 7 апрел сомонаи Азия плюс аз қавли баъзе аз муаллимони мактабҳои пойтахт навишт, новобаста аз хоҳишашон гуфтанд бояд ваксина гиранд. Наргиз Юлдошева, мудири мактаби рақами 28 шаҳри Душанбе, дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, баъзе аз омӯзгорон бо далели вазъи саломатияшон аз имкунӣ худдорӣ карданд. Тоҷикистон то кунун 190 000 воя ё доза ваксинаи AstraZeneca дарёфт кардааст. ширкати ҳавопаймоии Somon Air бори дигар дар бораи барқарор шудани парвозҳои доимӣ ба самти Душанбе, Маскав, Душанбе хабар дода гуфтааст, парвозҳо дар ин масир ҳафтаи як маротиба рӯзҳои сешанбе иҷро мешаванд. вақти парвоз аз Душанбе соати 12, аз Маскав 16 ба вақти маҳаллӣ муқаррар шудааст. дар ин бора дафтари матбуоти ин ширкат хабар додааст. арзиши билет дар хатсайри Душанбе Маскав барои эконом класс 300 евро ё модели 4051 сомонӣ ва самти баргашт 130 евро ё 1794 сомонӣ мебошад. мусофирон бояд ҳатман маълумотномаи эм будан аз ковидро, ки давоми 72 соат пеш аз вуруд дода шудааст, пешниҳод кунанд. кӯдакони то 3 сола аз пешниҳоди маълумотномаи мазкур озод мебошанд. тибқи талабот ҳамаи мусофирон ҳатман бояд ниқоб ва дастпӯши ҳифозатӣ дошта бошанд. гуфта мешавад, мусофироне ки таби баланд ё аломатҳои беморӣ доранд, ба дохили ҳавопаймо роҳ дода намешаванд. маҷористон талош дорад робитаҳои мустақимро бо кишварҳои Осиёи марказӣ ба роҳ монад. бо ин ҳадаф вазири корҳои хориҷии Маҷористон ба Душанбе омадааст. мақомоти Тоҷикистон таъкид карданд, ки ин сафар барои тақвияти ҳамкориҳои ҳарду кишвар дар чаҳорчӯби созмонҳои байнулмилалӣ, аз ҷумла Иттиҳоди Аврупо мусоидат мекунад. Петер Сиярто, вазири робитаҳои иқтисодӣ ва корҳои хориҷии Маҷористон, рӯзи 7 апрел вориди Душанбе шуд ва бо Сироҷиддин Муҳриддин, вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон, дидору гуфтугӯ кард. пас аз дидори як ба як, мулоқоти ҳайатҳои дуҷониб сурат гирифт ва дар поёни он вазирони ду кишвар барномаи ҳамкориҳои ду вазоратро барои 2 соли оянда имзо карданд. вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон таъкид кард, ки ин сафар барои тақвияти ҳамкориҳои Тоҷикистону Маҷористон дар чаҳорчӯби созмонҳои байнулмилалӣ, аз ҷумла Иттиҳоди Аврупо, мусоидат мекунад. петер Сиярто, вазири робитаҳои иқтисодӣ ва корҳои хориҷии Маҷористон, дар навбати худ иброз дошт, ки кишвараш Тоҷикистонро дар минтақа аз шарикони муҳими худ медонад ва барои пешгирӣ аз мавҷи паноҳҷӯён ва ақидаҳои ифротӣ ба Аврупо, хостори тақвияти ҳифозати марз бо Афғонистон аст. ӯ хабар дод, ки Иттиҳоди Аврупо бо ибтикори Маҷористон сармоягузории барномаи нави ин созмонро ба маблағи 25 миллион евро барои тақвияти марз бо Афғонистон рӯи даст гирифтааст. дар ин суҳбати хабарӣ вазирони Тоҷикистону Маҷористон имкони суол додан набуд ва хабарнигорон натавонистанд ҷузъиёти ин созишнома бо Доситони куллии Тоҷикистонро бипурсанд. интизор меравад баъд аз имзои ин санад дар Доситони куллии Тоҷикистон имкони дарёфти ҷузъиёти он фароҳам мешавад. солҳои ахир кишварҳои Иттиҳоди Аврупо бештар талош мекунанд гумонбарони ҳаракатҳои тунгаро ба ватанашон истирдод шаванд. дар ин раванд гоҳе мухолифони сиёсӣ низ бо баҳонаи мубориза бо экстремизм аз Аврупо ба кишварҳои ба мисли Тоҷикистон истирдод мешаванд, ҳарчанд дар он ҷо
آنها را شکنجه و حکم‌های طولانی زندان تهدید می‌کند. раҷабали одинаев раиси зиндонии ширкати умед 88 даргузашт. одинаев ки ба 28 соли зиндон маҳкум шуда буд, як моҳи охир дар бемористони ёрии таъҷилӣ дар душанбе аз захми меъда табобат мегирифт. пайвандони одинаев ба радиои озодӣ гуфтанд ки ӯ баъд аз зуҳри 7 апрел дар бемористон даргузашт ва маросими видову дафнаш имрӯз 8 апрел дар деҳаи дараи калоти ноҳияи ҳамадонӣ баргузор мешавад. раҷабали одинаевро моҳи марти имсол пас аз бад шудани вазъи саломатияш дар зиндон ба бемористони ёрии таъҷилӣ дар шаҳри душанбе интиқол доданд. молики ширкати умед 88 соли 2017 баъди як интиқоди раиси ҷумҳур аз кораш боздошт ва бо гуноҳи тасарруфи молу мулки давлатӣ ва ҷиноятҳои дигари иқтисодӣ ба 28 соли зиндон маҳкум шуд. наздикон ин айбномаро беасос ва ҳукми додгоҳро бераҳмона номида буданд. дар аввал мақомот раҷабали одинаевро барои барнагардонидани 171 миллион сомонӣ пули сохтмони нерӯгоҳи Роғун ки вазорати молияи Тоҷикистон ҳамчун қарз ба ширкати ӯ дода буд, айбдор карданд. аз таркиши минаҳои марзи Тоҷикистон бо Ӯзбекистон даҳҳо нафар ҷон бохтаву даҳҳо нафари дигар маъюб шуданд. ҳукумати Ӯзбекистон соли 1998 ба хотири ҷилавгирӣ аз вуруди нерӯҳои ҷумъаи намангонӣ фармондеҳи пешини ҳизби исломии Ӯзбекистон аз Афғонистон ба водии Фарғона минаҳоро дар марзи Тоҷикистон корида буд. Фарзон Муҳаммадӣ бо чанд хонаводаи зарардида аз ин минаҳо суҳбат карда гузориши омода кардааст ки ҳамроҳ мебинем. неъмат соҳифи 53 сола бо як минапора дар баданаш 20 сол аз зиндагӣ дорад ва хотираи шуми таркиши мина дар марзи Ӯзбекистон ҳанӯз аз зеҳнаш нарафтааст. бо ин ҳол ҳамроҳи фарзандонаш дар деҳаи сарҳадии фароби ноҳияи Панҷакен бо дасту пои маъюб муҳтоҷи кӯмак аст. мо рафта барои алаб дар онҷо бо ҳамроҳии 6 нафар ки ҳамсояҳоямон буданд با آنها در آنجا به مینا برخوردیم. در ترکش مینا ما در بین ما قریب همه ما زخمگین شدیم و از آن جمله من هم در مابین آنها زخمی شدم و یک دست چپ که در اینجا من دست چپ من در اینجا مینا زده من از اینجا شکست این و با پای هایم من پای راستم که این از کاکمان از این طرف زدم قریب خیلی جلو کنده گرفته پراو باز به تخت پشت هایم زد. با برچیده شدن مینه‌ها در مرز این دو کشوری همسایه در سال 2019 3 سال است که مقامات تاجیکستان میگویند اکنون خطر مینه‌ها مال تاریخ شد. اما معیوبان مینه‌ها میگویند آثار آن هنوز در مغز و بدن آنها پابرجاست و از مقامات کمک دریافت نکردند. ولی عظمت سلطانوف سردار اداره حفظ اجتماعی پنجکن میگوید تا حال 8 نفر از افراد معیوب مینه‌های ازبکستان مراجعت نکردند. باش پیش ما بیان ما مثال تاثیر میده که من هم برایتون همجا گروه معیوبیتون کننده اگر مراجعت کنن اونجاش مسئولیت کروسی قریب 4700 تا معیوب دورنده ما شب دیگه پنجکن با همین کسی که اووروس مثال براوس. در همین حال برخی از ضرردیدگان میگویند بیشتر از سازمان‌های غیر دولتی و بین المللی کمک‌های موقتی گرفتند. کمیته بهداشتی صلیب سرخ یک از سازمان‌های کمک کننده است که طبق لایحه جدیدش از سال 2014 به آسیب دیدگان 7 شهر و نواحی مرزی ولایت سوخت یاری مادی و طبی رسانیده است. تنها در جماعت فراب ناحیه پنجکن بر اثر ترکیش مینه‌ها 11 نفر کشته شده، حدود 20 نفر زخمی شدند. مقامات میگویند بیش از 80 نفری که در شمال تاجیکستان از مینه کشته شدند، افراد ملکی و ساکنان محلی بودند. بانک ملی تاجیکستان قربی سومونی را در برابر اسعار خارجی برای امروز 8 اپریل چنین تعیین کرده است. бинандаҳои азиз, шумо навиди бомдодиро тамошо кардед. матлабҳои аз ин ҳам бештари моро дар вебсайти радиои озодӣ ва саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед ва ҳам назару пешниҳоде доред ҳатман ба мо нависед.
то барномаи баъди хайр худо нигаҳдоратон.